салом алайкум бародаро ҳама каса бародарои дураи ватан. ирӯз як бародармон хоҳиш кард ки ҳамин видеора кун. мақсади видео дар бораи чие? ҳар як одамо айноми ҳар як одами дига мақсад сайт кишодаистанд, сум талаб кардаистанд. ҳамин сабаб гуфтанием ки то нафаҳмем ки кияй, ки нестай, овоз ча ё ки аниқ накунен, ягон кас на сум рӯи кунен, на ягон чизи дига. як бародари дураи ватан як мардак сайт кишода, мақсад ҳамун раиси ҳамун ҷош омда чӣ хеле ки қариб я 4000-5000 рублша рӯи кадай даҳавай, мақсад сум пирсида баъди чанд қапас дуромадан номи сайт алиш. барои ҳамин гуфтанием бародаро мебинен реперай, актёрай, блогерай, фарқ надора батлерай, кияй ки нестай, илтимос то нафаҳмен, надонен, мақсад на сумиш рӯи кунен, на ҳичи. аввал бифаҳмен, аниқ кунен, мақсад хуб нестай да. шуморо фиреб мекунанд, айноми ҳар як одам сайт мекишоянд. инами гап пебуд ки барои бародарои дураи ватан расондум. ози дами интернет дами хеле кору бор рафтаистай, айноми ҳар кас сум талаб кардаистанд. бародаро шумо меҳнат мекунед, сум кор мекунед, илтимос дӯстатон ай касе ҳастай нестай, эҳтиёт бишен. амира бародари дураи ватан хоҳиш кард ки видео ки бирасон. бисёр одамо шумиха кардаистанд, ҳар кор кардаистанд. ин ҳамин сабаб бародаро эҳтиромона хоҳиш карда мешава, аввал бифаҳмед кияй ки нестай, баъд равон кунед. зинда бошем. боқӣ ин ҳамин қадар гапе буд. ин ҳамин скриное ки мебинен, ҳамин бародара фиреб карда сумша гирифтагиянд, хуб нестай. да канали мо подписатсия бикунед, хандаора ай пеш мебинед, дамаш мегири мужик. ин буд ин ҳамин гапи чап. обуна мешавем дар канали Toqi TV. як гала чизои девонаи контентои хубай. ба дрози қита бирор баъди хабари безеб. зинда бошед. хайр. Audio Jungle.